бахшта барои ташкилёбии қувваҳои масалаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон таи як моҳи охир дар асоси нақшаву чорабиниҳои бахши ҷавонон, комиссарияти ҳарбӣ ва шӯъбаи маорифи шаҳри Турсунзода дар муассисаҳои таълимии мусобиқаи ҳарбии варзишии ватанпарвар гузаронида шуд, ки натиҷааш дар қисми ҳарбии 07150 ҷамъбаст гардид. хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, ки ба даври ниҳоӣ роҳ ёфтанд, аз рӯи якчанд шарт машқҳои сафороӣ, давидан, бандкашӣ, турникашӣ ва тирпаронӣ қувваозмоӣ намуданд. бояд гуфт, ки мусобиқаи мазкур ҳамасола аз ҷониби бахшу сохторҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ бо мақсади дар дили ҷавонон бедор намудани ҳисси ватанпарастиву ватандӯстӣ, тайёр намудани онҳо ба дифои ватан ташкил ва гузаронида мешавад. баргузории чорабинии имрӯза мусобиқаи ҳарбӣ ба хотири ташаккули афкори ватандӯстии ҷавонон, тарбияи меҳанпарастии онҳо ва зиёднамудани шавқи ҷавонон ба варзиш ва хизмати ҳарбӣ пешбинӣ гардидааст. хонандагони муассисаҳои таълимӣ, ҷавонон, донишҷӯёни коллеҷу литсейҳои касбии шаҳри Турсунзода зимни боздид аз қисми ҳарбии 07150 бо шароити хизмат ва будубоши сарбозон аз наздик ошно гашта, ҳамчунин бо афсарон доир ба вазъи кунунии ҳаёти аскарбачаҳо мулоқоти рӯбарӯ анҷом доданд. намояндагони мақомоти маҳаллӣ низ зимни боздид бо сарбозону афсарону суҳбат ороста ба онҳо хизмати садоқатмандона таманно карданд. хонандагон ва волидайн аскарбачаҳоро бардаму солим аз нигоҳи ҷисмонӣ обутоб ёфта ва бо чеҳраҳои хуррам дарёфт намуда, ба ҳайати қумандони қисмҳои низомӣ дар симои онҳо ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон барои ғамхории рӯҳафзун дар ҳаққи сарбозон сипосгузориҳои худро баён доштанд. дар ҳақиқат артиши мо имрӯз истиқлолият ва тамоми ҳастии Тоҷикистони азизамонро сарбаландона ҳифз менамояд. барои ҳар ҷавонмард боиси ифтихор аст, ки ҳамчун сарбоз дар сафи артиш қарзи шаҳрвандиву ҷавонмардии худро адо намояд. дар охири чорабинӣ ба ғолибон аз тарафи бахши ҷавонон, комиссарияти ҳарбӣ ва шӯъбаи маорифи шаҳри Турсунзода диплом ва сипоснома дода шуд.